ассалому алайкум тамошобинони азиз, файзи дастархонро оғоз менамоем. Имрӯз мо як таомеро ҳамроҳи шумо тайёр мекунем ки барои бештари тамошобинони мо, барои аксарияти занҳо шояд номаш камтар бегона бошад. Ин хӯроке ки ҳам кӯдакон дӯст медоранд, ҳам калонсолон. хеле мулоимакак дар шир пухта мешавад. Онро бештар модаркалонҳои мо тайёр мекарданд ва як фурсате буд ки ин таом қариб ки ба пуррагӣ фаромӯш шуда буд. Имрӯз хушбахтона аз нав дубора эҳё гардидааст. барои тайёр намудани ин хӯроки хеле қадимаву миллӣ барои мо маҳсулоти бисёр лозим нест. Танҳо об, намакоб тайёр мекунем ва шир лозим асту халос. Акнун дар ҳамин як пиёлача мо камтар намакоб тайёр мекунем сараввал. Хуб, оби ҷӯш лозим. Хуб, намакро дар оби гарм ҳал мекунем. Баъд камтар оби хунук ҳамроҳ мекунем. хамири ин таоми миллӣ бояд сахта кард бошад. шумо ҳанӯз ҳам шояд фикр мекунед ки ин чӣ гуна таоми миллӣ аст ва хуб аввол шояд шумо нафаҳмида истодаед ки гап дар бораи кадом намуди таоми миллӣ рафта истодааст. ман шуморо азият намедиҳам, бисёр фикр кардан намемонам. ин таоми миллии мо номаш урмоч аст. онро бештар оши урмоч ҳам мегӯем мо. хуб, ман дар хотир дорам ин таомро бештар хуб занҳо вақте маъракаи чандин сол пеш, ҳанӯз замони шӯравӣ, ҳатто баъд аз пош хӯрдани он ҳам вақте маъракаи писартӯӣ буд, писартӯӣ пеш аз оғоз шудани тӯй як маросим ё худ маъракае буд бо номи мушкилкушо бисешанбе гӯён. занҳо ҳамихел хуб як чорабинӣ мегузаронданд ва дар он ҳатман ҳамин хел оши урмоч тайёр карда мешуд дар шир ва занҳои калонсол онро мехӯрданду баъд очам модаркалонам ба ман мегуфтанд ки агар ҳамин гуна маърака шавад ҳатман ҳамин хел оши урмоч оварда дар як пиёлача ё косача мегуфтанд ки ина духтаракон бояд бештар хӯранд, онҳо бо бахт, яъне бахти сафед мебинанд, бо бахт мешаванд мегуфтанд. ҳамин хел имрӯз ҳам мо ин намуди таоми миллиро бештар дар арафаи иди наврӯз тайёр мекунем. онро ҳам занҳои калонсол бештар тайёр мекунанд ва нишон медиҳанд. ман боварӣ дорам ки бештари духтаракон, ҷавон духтаракон, занҳои ҷавон ин намуди таоми миллиро ҳатто намедонанд. тарзи тайёр намуданашро ҳам бошад. албатта бешубҳа гуфта метавонам ки онҳо ҳатто тасаввурот ҳам надоранд. бинобар ҳамин имрӯз мо ин таоми миллиро тайёр мекунем, то ки шумо низ дида дар хона барои фарзандони хурдсоли худ, барои калонсолон ки ниҳоят як хӯроки сабукбори мулоимакак аст, онро пешкаш кунед. тамошобинони азиз, хамири мо тайёр шуд. онро камтар як 10 дақиқа дар яхдон мегузорем, то ки камтар сард шавад, шах шавад. баъд боз кор ҳаст. дақиқа гузашт ва хамири мо камтар шах шуд. акнун онро аз ғалбер мегузаронем. ана ҳамин асбоб номаш ғалбер аст. мо онро чаппа карда рӯи он хамирро ҳамин хел молиш додан мегирем. ана ҳамин тавр. ана ҳамин хел бояд вақте аз ғалбер мегузарад, ана ҳамин хел як
мисли нонмайдаҳо ҳосил шуданаш дар кор ва мо онро барои хушк шудан рӯи як лали мерезем. То фурсати хушк шудан ин бояд хушк шавад. Ин хамир мана нигоҳ кунед чӣ хел майда худи нонреза бар ин аз қабл бергузашт. онро то фурсати хушк шуданаш нигоҳ медорем. дар ин ҷо камтар бигзор истад. мо бошад ширро тайёр мекунем. То ҷӯшидани шир албатта дамида наравад. То ҷӯшиданаш камтар вақте ба ҷӯш меояд, мо баъд хамирро ҳамроҳ мекунем. хамире ки тайёр кардем барои умоч, онро ба шир меандозем. То фурсати камтар гарм шуда ҷӯшидани шир, боқимондаи хамирро шумо метавонед угро бурида монед, угроро ҳам хушк кунед. онро боз рӯзи дигар як авқоти хӯрокӣ угро тайёр карда ҳангоми нисфи рӯзӣ ё ин ки бегоҳӣ барвақттар ба аъзоёни оилатон пешкаш карда метавонед. пештар модаркалонҳо модарон арӯзро ба хона меоварданду рӯзи аввал ба вай хӯроки угро мехӯронданд. угроро шумо медонед ки албатта онро мо дароз мебурем, ба коса мекашем ва хӯрданаш камтар мушкилтар аст. медиданд ки то кадом андоза вай арӯз чаққон аст, яъне чаққонии ҳушёрии ҳамин арӯси навро, кордонии ӯро аз хӯрокхӯриаш, бахусус аз ҳамин угрохӯриаш мефаҳмиданд. агар вай ҳамин угроро як чолокона, моҳирона чаққон хӯрда тавонад, пас аз ин мебарояд ки вай келини чаққон аст. намехӯр буданд модаркалонҳои мо. имрӯз мо ин корро албатта ман дар ягон оила надидам, ба фикрам намекунанд ин корро. духтаракон, арӯсони ҷавон беугрохӯрӣ ҳам чаққон ҳастанд. онҳо аз ӯҳдаи пухтани таомҳо албатта мебароянд ва агар натавонанд, ман боварӣ дорам ки пуштоманҳои меҳрубон кори худашона ёд медиҳанд ба арӯсон. барои хамироши угро як дона тухм ҳамроҳ кардан лозим аст, лекин ин боқимондаи хамире ки барои умоч тайёр кардем танҳо бо намакоб тайёр шудааст, лекин хамирро ки мо сахт даққат кардем боқимондаи онро натарсида гумон бурида намои мумкин аст. боз камтари дигар мекушоем хамирро ва давоми як 5-10 дақиқа мегузорем, то ки он шах шавад, рӯяш шах шавад, баъд буриданаш осон мешавад. кофта меистем ин хӯрокро, ин таомро, яъне умочро кофта меистем, то ки
تکش نگیرد و خمیرش داخل شیر کلوله نزند، چگیل نشود، روان نکرد باشد. این بسیار یک خوراکی بامزه است. این طعام بسیار به یک خوراکی که کودکان بیشتر آن را دوست می‌دارند، خب به اصطلاح روسی مانه کاشه و همین شاوله‌ای، خب شاوله مانند است، شاوله شیردار. نگاه کنید аллакай خوراک تیار شده ایستاده است. همین خمیرش باید نسپزد تا که شکمی کودکچه‌ها دم نشود یا اینکه کلان سالان باشند. این خوراک را هم کلان و هم جوان و هم پیر دوست می‌دارند. برای اینکه تکش نگیرد نسوزد، شیر که قوی و قافز که هست کمتر آب همراه میکنیم. آبی جوش. قیماچ تیار شد. اکنون آن را به کاسه میکشیم. نه چه خیلی یک نمیدانم شاوله گوییم. خوراکی آشی اماچ میگویم. من آقاتی اماچ، خوراکی اماچ تیار. نگاه کنید چه روان نکرد. بسیار یک خوراکی در خانه شما هم میتوانید یگان جای دشواری ندارد تیار کرده برای فرزندان خود پیشکش کنید. اماچ تیار شد. اکنون اماچ را اینجا میگذاریم و خمیری ما هم خمیری که برای اگرو ما راست کرده بودیم آن را گشاده شخص شد. اکنون ما کم ترکک آرد میپاشیم و آن را میبریم. тамошобинони азиз, угроро буридему, инҷо кушодем ва дар ин лали бояд ки угро истад ва хушк шавад. имрӯз мо барои шумоён хӯроки умоч тайёр карда нишон додем. хӯроки хеле қадима аст ва ман боварӣ дорам ки албатта акнун шумо тарзи тайёр намудани онро фаҳмида гирифтед ва угро буридем аз боқӣ мондаи хамир. خب тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи навбатии Файзи Дастархон дар ҳамин ҷо ба поён мерасад. То барномаи дигар мо бо шумо худоҳофизӣ намуда умедвор ҳастем ки ба мо фикру дархости худро шумо ирсол мекунед, пешниҳод менамоед. То барномаи дигар, хайр.